30 соли истиқлол, 30 соли озодӣ, 30 соли азму разм, 30 соли бунёдӣ. истиқбол аз 30 соли истиқлол. рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон ба муносибати 30-солагии истиқлолияти ватан шумораи махсусро дар ҳаҷми 30 саҳифа аз чоп мебарорад. дар шумораи мазкур шумо метавонед фактҳои таърихиву воқеаҳои сиёсӣ ва санаҳои муҳими 30 соли соҳибистиқлолии ватанро мутолиа кунед. нақши иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ ва воқеаҳои муҳими таърихӣ дар суҳбати собиқ депутати шӯрои олӣ Адолат Раҳмонова. хизматҳо ва аз худ гузаштанҳои пешвои муаззини миллат баҳри барқарории сулҳ дар суҳбати хотими давлатӣ Амир Шоҳ Миралиев. 30 шинохти истиқлол дар суханрониҳои пешвои миллат. аз озмуни душанбе ганҷе дар қадди осиё то навовариҳои шаҳрдори ҷавони душанбе, аз истиқлолияти энергетикӣ то ҳадафи чорумии стратегӣ, аз дастгирии ҷавонон дар суҳбати Абдулло Раҳмонзода то қаҳрамонии варзишгарон дар матлаби Дилшод Назаров, қаҳрамони бозиҳои олимпӣ, қаҳрамоние пас аз 1000 сол, 30 чеҳраи варзишии 30 сол, 30 ҷавони муваффақи 30 сол, 30 қадами устувори ҷавонон ба сӯи рушд, инноватсия ва истиқлол, занон дар масири 30 соли рушд, 30 иншооти таърихии 30 сол. ин ва дигар маводҳои таҳлилиро аз шумораи махсуси рӯзномаи мо мутолиа карда метавонед. ҷавонони Тоҷикистон, бо ҷавонон пир намешавем. با جوانان پیر نمیشیم. با جوانان پیر نمیشوم. با جوانان پیر نمیشوم. با ما جوان بیمونه. با ما جوان بیمونه. با ما پیر نمیشوم. با ما پیر نمیشوم. چشمی مردم تا شود روشن در شبی مغمور فانوس ما صفحه صفحه جلد قاموس ما واژه های ننگ و ناموس ما چشمی مردم تا شود روشن به این در شبی مفکور پانوس ما با جوان تر با جوانان میشنیم با قلم ممتاز دوران میشویم تاجیکستان با جوانان خورم است با جوانان تاجیکستان میشویم با جوانان تاجیکستان میشویم